салому алайкум донишҷӯёни азиз. имрӯз ман бо шумо мехоҳам дар бораи системаи гармидии дуққубура, тарзи он, пайвастшавии он ба манбаъ камтар маълумоти мушаххасе диҳам. системаи дуққубураи гармидиҳӣ бартарӣ ва камбудиҳои хоси худро ҳам дорад, ки имрӯз мо дар ин дарс барои шумо нишон медиҳем. дар ин расм тарзи ҷойгиршавии дастгоҳҳои гармидиҳӣ ва манбаи гармидиҳӣ нишон дода шудааст. ки мо дар ин расм дида истодаем, ба воситаи қубуре ки рангаш сурх аст, яъне ки оби гарм ба ҳар як дастгоҳ омада тақсим мешавад ва ба воситаи қубуре ки дар ранги кабуд аст, оби хунукшуда бо баргашта аз ҳар як дастгоҳ ҷамъ шуда ба манбаъ оварда мерасонад. чунин системаҳое ки мо дида истодаем асосан диаметршон бояд 25 бошанд. қубурҳои диҳанда ва баргарданда ба худи дастгоҳ бо диаметри 20 пайваст карда мешавад. чуноне ки мо дида истодаем, оби гармшуда аз дастгоҳи гармидиҳӣ ба воситаи қубури гармибаранда ба дастгоҳи якум омада мерасад ва обе ки аз он хунук мешавад бо бармегардад ба худи манбаи гармидиҳанда. дар ин ҳолат мо гуфта метавонем, ки ин дастгоҳи гармидии рақами 1 буда, яъне ба худи манбаи гармидии наздик мебошад ва гармиро ба худ хело худ хуб қабул мекунад. боз ба воситаи гармибаранда оби гарм ба дастгоҳи дуюм омада мерасад ва гарм шуда боз оби хунук ба худи манбаи гармидиҳӣ бармегардад. дар ин ҳолат ин дастгоҳи рақами 2 гуфта мешавад, ки баъд аз дастгоҳи рақами 1 насб карда шудааст. бо ҳамин тарз ба воситаи қубури сурхи мо дида истодаем, яъне ки оби гарм ба тамоми дастгоҳҳо бояд тақсим шавад ва оби хунукшуда ба воситаи қубури кабуд аз тамоми дастгоҳҳо ҷамъ шуда ба худи манбаи гармидиҳӣ омада расад. бо чунин тарзи пайвастшавӣ, яъне дастгоҳи гармидиҳии рақами 9 ба талабот ҷавобгӯ намебошад. яъне дар ҳолати истифода набурдани ҷумакҳои танзимкунанда дар системаи мо дар дастгоҳи якум, яъне гармӣ ба 100% мерасад, дар дастгоҳи дуюм бошад ба 85, дар дастгоҳи сеюм 65 ва дар дастгоҳи чорум 40 ва дигар 10 ва дар дигар дастгоҳҳои дар ин система пайвастшуда шояд ки гармӣ рафта нарасад. аз ин лиҳоз бояд ин корро анҷом диҳем. дар чунин ҳолат чӣ бояд кард, ки тамоми дастгоҳҳои гармидиҳӣ баробар гарм шуда гармиро ба бино диҳанд. дар ин ҳолат мо метавонем, ки ба воситаи ҷумакҳои танзимкунандаи гармӣ, яъне ки дар ҳар як дастгоҳи гармидиҳӣ пайваст карда, яъне гармиро мо тавонем ки танзим кунем, яъне ки тавонем ки ба дигар дастгоҳҳое ки дар мо ҳаст дар он оварда расонем. дар ин ҳолат мо дида метавонем, ки дар дастгоҳи якум 100%, дуюм 95, сеюм 90 ҳамин хел омада то дастгоҳи охира гармӣ омада мерасад, вале хело кам. дар дастгоҳи охира мо дида метавонем, ки гармӣ яъне ки 10% омада расон, яъне ки қисми дуюми система он қадар ба талабот то ҳолам ҷавобгӯ нест. боз як камбудии ин система дар он аст, ки агар мо дар як ҳуҷрае ки ҳаст дар дастгоҳи дуюм агар хело гарм бошад, мо ба воситаи танзимкунак агар гармиро кам кунем, яъне ки ба системае ки мо дида истодаем, яъне чӣ кор мекунем, таъсири худро мерасонем. яъне дар ҳолати кам кардан гармӣ бисёр меравад ва дар ҳолати масалан яъне ки боз зиёд кардан гармӣ кам меравад. яъне мо метавонем ки системаро бо дигаргун кунем, ки ин оварда мерасонад ба хело ҳолати бад. дар чунин ҳолат мо метавонем, ки диаметри қубурҳоро камтар зиёдтар намоем ё ин ки сатҳи гармидиҳии дастгоҳи гармидиҳиро камтар мувофиқи қонун камтар сатҳашонро зиёдтар кунем. дар системаи гармидиҳӣ агар дуруст ба воситаи кори гидравликӣ диаметри қубурҳоро муайян накунем, чуноне ки мо дида истодаем, қисми дуюми системае ки мо нишон додем он қадар ба талабот ҷавобгӯ нест. яъне қисми якум ба талабот ҷавобгӯ мешавад, яъне ки система аз ду қисм иборат шуда. қисми якум яъне ки дастгоҳи гармидиҳӣ ки ба манбаъ наздик ҳастанд гарм мешаванд, дастгоҳое ки нисбат ба он хеле дур ҳастанд ба талабот ҷавобгӯ шуда наметавонанд. мо метавонем дар варианти дуюм, яъне ки ҳамин системаро ба ду қисм ҷудо кунем. ду қисм чӣ тавр ҷудо карда мешавад? яъне ки чуноне ки шумо дида истоед, ба воситаи коллектор оби гармро боз ба дастгоҳҳо, яъне ки ба ду қисм системаро тақсим карда оби гармро оварда мерасонем. боз ба воситаи коллектори дуюм, яъне ки оби хунукшударо аз дастгоҳҳои гармидиҳӣ баргардонида ба манбаи гармӣ оварда мерасонем. чуноне ки дида истодем, системаи гармидиҳии мо аз ду қисми баробар тақсим шуд, яъне ҷудо шуд. дар ин система ҷумакҳои танзимкунандаро на фақат дар дастгоҳҳои гармидиҳӣ, балки дар коллекторҳо ҳам пайваст кардан дар кор аст. яъне ки мо тавонем, яъне ки баробар гармиро ба ду қисми система тақсим кунем.
дар ҳолати дурусти танзими гармӣ мо метавонем яъне гармиро дар ин система хело беҳтар кунем. яъне ки мо чунин дида истодем, гармӣ дар ин система дар дастгоҳи гармидиҳии охирон қариб 70-85%-ро ташкил медиҳад. биёед ҳолати сеюмро дида мебароем. яъне ки ҳолати сеюм чунин аст. ҳолати сеюм қубури гармидиҳанда ва қубуре ки оби хунукшаванда яъне ки ҳамсамт мебошанд. ин системаро системаи ҳамсамт меномем. яъне системаест ки оби гарм ва оби хунук ба як тараф ҳаракат мекунанд. яъне диаметри қубурҳо чунине ки буданд 25 ва 20 мемонанд. биёед тарзи кории ин системаро дида мебароем. яъне оби гарм аз манбаъ баромада ба дастгоҳи якум ворид мегардад ва аз худи ҳамин дастгоҳ яъне ки оби хунук якумин шуда баромада меравад. дар ин ҳолат мо гуфта метавонем ки ин дастгоҳи рақами 1 мебошад, яъне гармиро якум қабул карда ва дастгоҳи рақами нуҳум дар қубури баргарданда мебошад. баъд аз ин мо метавонем гуфта ки оби гарм боз ҳаракат мекунад ба дастгоҳи дуюм, яъне дастгоҳи дуюм гарм шуда ва оби хунук шуда боз ба қубур мерезад. яъне ки ин дастгоҳи дуюм гарм шаванда ва дастгоҳи ҳаштум дар қубури баргарданда шуда метавонад. яъне бо чунин тарз мо метавонем тамоми дастгоҳи гармидиҳиро бо гармӣ таъмин намоем. аз ҳама дуртарин дастгоҳи гармидиҳӣ нисбат ба қубури гармидиҳандаи рақами 9 мебошад ва нисбат ба худи манбаи гармидиҳӣ аз ҳама наздиктарин, яъне ки ҳама худи дастгоҳи гармидиҳии рақами 9 мо рақами 1 гуфта метавонем. яъне дар қубури баргарданда худи дастгоҳи гармидиҳии рақами 8 ва 9 аз ҳама наздиктар нисбат ба худи манбаи гармидиҳӣ мебошанд. дар ин система мо ҷумакҳои худи танзимкунандаро истифода набарем ҳам системаи гармидиҳии мо бояд хело хуб кор кунад. дар чунин пайвастшавии система мо метавонем гӯем ки системаи мо пурра, яъне ки тамоми дастгоҳи гармидиҳии мо 100% корро мекунад. яъне ки гармиро 100% ба биноҳое ки мо дорем, яъне ки ҳуҷраҳои мо дорем таъмин карда метавонанд бе истифода бурдани худи ҷумакҳои яъне ки танзимкунанда. дар ҳолати пайваст кардани чунин ҳамсамтӣ, яъне ки қубурҳои гармидиҳанда ва қубурҳои гармибаранда, яъне ки мо метавонем гӯем ки система пурра 100% тамоми дастгоҳи гармидиҳӣ яъне ки 100% кори худро иҷро мекунанд. чунин системаҳое ки 100% кор карданд, яъне ки ин системаро системаи яъне ба забони русӣ попутни яъне ки ҳамсамт номида мешавад. яъне чӣ тавр? оби қубури гармидиҳанда ва қубури хунукшуда ба як тараф ҳаракат мекунад. яъне чунин системаро мо метавонем бо яке аз системаҳо яъне ки бо роҳҳои автомобилгарде ки дар онҳо яъне ки роҳҳои ҳалқавӣ ташкил карда шудаанд, яъне ки ташбеҳ диҳем. яъне ки яъне монегарӣ нест. автомобил метавонад бо роҳҳое ки дода шудааст бе мамоният яъне ки чарх занад. лекин ин система дар системае ҳаст ки мо метавонем боз система ба ду қисм ҷудо мешавад. дар як тарафи система яъне ки оби гармдиҳанда хеле хуб мешавад, дар дигар система яъне ки оби баргарданда. дар ин система метавонад ки яке аз дастгоҳи гармидиҳӣ ки дар байн яъне пайваст шудааст он қадар хуб гарм нашавад. дар ин ҳолат мо бояд чӣ кор кунем? яъне ки худи дастгоҳи гармидиҳӣ ки дар он гарм намешавад, мо метавонем онро яъне ки аз ҷой ба ҷои дигар кучонем, яъне ки 1 метр ё ин тараф ё он тараф. ё ин ки дар ин ҳолат ки нашуд, яъне қубури баргардандаро мо метавонем ба воситаи изофавӣ илова карда ва системаро боз ба кор дарорем. дар ин ҳолат мо метавонем системаро гӯем ки системаи мо дар ин ҳолат хело хуб ба кор медарояд.